салому алайкум дӯстон. мавзӯи имрӯзаи мо чаро ман то ба ҳол дар YouTube ва Instagram видео ва публикатсияҳои худро гузошта истодам, гарчанде ки на аз сомонаи YouTube ва на аз сомонаи Instagram ман маблағеро ба даст меорам. Сабаб дар он аст ки ҳар як инсон нуқтаи назари гуногун дорад ва шумо наметавонед ки фикри маро инкор кунед ва ё шумо наметавонед ки бо он суханҳо ва бо он ғамхорӣ ва дилсӯзие ки маро мехоҳед аз сӯи орзуям гардонед, шумо наметавонед маро аз сӯи орзуям гардонед. барои чӣ? Барои он ки он чизе ки ман медонам шояд шумо надонед. ман чӣ тавр дар ҳамин роҳе ки блогерӣ ҳаст, чӣ тавр дар ҳамин роҳ муваффақ шуданро ман медонам. шумо чӣ? Шумо намедонед. шояд ман инҷоро донам, шояд шумо инҷоро донед, инҷоро намебинед ва намедонед. барои ҳамин набояд ягон инсонро аз роҳи орзуяш гардонд ва ба ягон инсон тавсия набояд дод ки ин кор намешавад ва ин кор мешавад. тарихи бисёри шахсони муваффақро медонам ки чандин борҳо инсонҳо ва ҳатто аҳли оилаашон онҳоро аз роҳи ана ҳамон орзуяшон ва аз роҳи ана ҳамон муваффақияташон баргардонидани хостанд ва баргардонидан шуданд ва натавонистанд. шояд истеъдоди ман ҳамин бошад ки ман бо шумо шишта чунин суҳбат ронда истодам ва барои шумоён наворҳои аҷоибро, наворҳое ки дар ютуби тоҷикистон нест, наворҳои мотиватсиониро, наворҳое ки обучающий, чӣ тавр кашидани турник, чӣ тавр тарзи ҳаёти солим ва наворҳое ки дар тоҷикистон нест, фитнес, яъне ки чунин наворҳо нест. чӣ тавр омӯхтани кадом элемент, чӣ тавр омӯхтани кадом машқ, ин навор нест. шояд истеъдоди ман ҳамин бошад ки ман ба шумоён омӯзам ва якумин блогере шавам ки дар тоҷикистон фитнес блогер бошад. шояд ман якумин фитнес блогери муваффақ дар тоҷикистон шавам ки ҳама ҳайрони ман шаванд. барои ҳамин ман аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки маро нагӯед ки ба қафо гард ва ман ба қафо ҳам намегардам ва он роҳе ки интихоб кардам рост ба сӯи он меравам. чӣ монеае ки садди роҳи ман мешавад, онро бо кӯмаки худованд мегузарам ва рост ба сӯи орзу ва ҳадафам ҳаракат мекунам. ва ман ва шумоён дар муддати кӯтоҳ дар ояндаи наздик нишон медиҳам ки ман дар ин кори худ муваффақ шуда метавонам ва ман чизеро медонам шумоён намедонед ва контентҳои хуберо ва наворҳоеро ки мекунам мислашро дар ютуби тоҷикистон касе надидааст. ва ба ман он саволҳое ки ахмақона аст, барои чӣ то ба ҳол дар ютуб наворҳои худро гузошта истодаӣ, гарчанде ютуб ба ту маблағ намедиҳад, вақти қимати худро ба ин корҳои беҳуда сарф накун ва аз ин корат ягон фоидае ба даст намеорӣ ва ба ин кори кардаат касе ба ту аҳзан ва офарин ё ташаккур намегӯяд ва ин фикрҳоро ва ин саволҳои ахмақонаро ва ин пешниҳодҳои беҳударо яксу гузоред ва бимонед ки ман рост ба сӯи ҳадафам ҳаракат кунам. ҳаёти худам дар дасти худам ҳаст. хоҳам хораш мекунам, хоҳам гулаш мекунам. барои ҳамин ман соҳиби ақли худ ҳастам ва ман медонам чӣ кореро дар зиндагӣ чӣ хел анҷомаш диҳам. барои шумо чӣ дахл дорад ки вақти холии хешро ман барои чӣ сарф мекунам? чӣ ранги шумоён дар шабакаҳои иҷтимоӣ, лентаҳои тикток ва инстаграмро поён кунам? чӣ ранги шумоён барои бозиҳои беҳуда компютери ва чӣ ранги шумоён шабгардӣ, оворагардӣ, чӣ ранги шумоён
вақти хешро ман дар маконҳои дилхушӣ гузаронам. ҳамин хуб аст? Не албатта. вақти холи хешро ман барои самаразвития, барои пеш бурдани худ ва барои расидан ба ҳадаф ва мақсади худ сарф мекунам. вақти қимати хешро беҳуда сарф намекунам ва он чизе ки ман медонам, нуқтаи назаре ки ман медонам, ба он ҳаракат мекунам. он чизе ки дар ақл дорам, аз рӯи он амал мекунам. вақте ки дар ақламон чизе ҳаст, чашмон ҳамонро мебинад. барои ҳамин ман аз нуқтаи назари худ нигоҳ карда ҳаракат мекунам. визо шумоён аз нуқтаи назари худ нигоҳ карда ҳаракат кунед. гарчанде ки шумо ба ман бигӯед ки наро ба ин кор, вақти қимати худро сарф накун, чӣ маъранги шумоён вақти қимати хешро ба бозиҳои компютерӣ, оварагардӣ ва маконҳои дилхушӣ гузаронам ва чӣ барои китоб хондан ва чӣ баромада тамрин кардан, машқ кардан ва тарзи ҳаёти солим. ва фикрам ман ба саволҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба ман доден, барои чӣ то ба ҳол ту наворҳои худро дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегузорӣ ва аз он маблағеро ба даст намеорӣ. ва ҳамин саволи шумоён ман дар ин навори кӯтоҳам фикр мекунам ки ҷавоби хуберо додам ва ба саволатон ҷавобро гирифтед. фикру ақидатонро дар зери навор дар комментарие нависед. обуна шуданро фаромӯш накунед. лайк монед. лайк шумо моро ба пеш мебарад ва ин наворро ба дӯстонатон ирсол кунед. бо шумо будам то ин дам чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба машқҳои кӯчаги Нурматов Улуғбек. рафтем.